салом тамошобино созед назен саломатиё хубай дӯстони азиз бозори Корвондаем нигоҳ кунед. Диден ин тарафи Тиллобозора, аз ин тарафе мо тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза мешава. Анами магазини Виктория Секрет духтаро аксар рафтестай бори навовардагиана баъд распродажа доранд, марҳамат боракои эксклюзив доранд. Хостум шумода нишон тим марҳамат ина чорум дарвоза кати мо ворид мегардем мешава, ҳам сеюм кати ҳам чорум кати ворид гардем духтарако. Диден ряди магазинои шишагидаян. ҳозир аз наздик рафтама шумода нишон метим. Ман навор доштум, ина бо як бори дигар аз берун навор гирифтум ки шумо хушрӯ суруғара биёбед. Мана марҳамат. Диден ряди магазинои шишагӣ. Марҳамат. Диден духтарако 126 магазини Виктория Секрет. Тамоми намуди халату двойкаву пижамара аз анами нуқтаи савдо ба осонӣ пайдо мекунед духтарако бо нархи дастрас. Ина духтарако халатои фасони хонапӯшак омадай охия намуд хушрӯваи материалаш дар магазини Виктория Секрет. Ина бо глоша намеген. Ина танаи духтарако да биненда удобни сабук салқин гуфти гапо шушта шуда мепӯшен. Размераш чӣ хелай? Ҳамаи глош ҳастай духтаро? Ай 50 то 58 размер дора марҳамат. Ина касседа дар корай 70 сомон ҳамаги духтаро нархи беҳтарин. Диден размерашам ҳамаи размеро ҳастай. Баъд глошам бисёрая. Биёен аз наздик бухтон бинен духтаро боварӣ дорам ки маъқултон мешава. И Бишкекай Тошкент не Бишкекай марҳамат. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза марҳамат. Ва и ҳами глошая. И глош будай духтаро нигоҳ кунед чӣ глош фасон. Ва ина тигровкаш ҳам аста бисёриё тигр дӯст доракан. Ина тигровка мегирен, гилмайда мегирен. Ина тамоми намудаш дар Виктория Секрет омадагиай. Байни сеюму чорум дарвоза тарафи Пажарка 126 магазин ряди магазинои шишагӣ Виктория Секрет. Беҳтарин интихоб духтарако ҳатман омада харидорӣ кунед. Ана духтарако медонен чи анам хеле двойкора оригиналошонам мекофтен. Маш модаи бори Бишкек шаёфтум ҳам хушрӯан духтаро ҳам сабукакан ҳам фасонан ҳамаи размер ҳастай. Ай харобако то размерои батала ҳастай то 60 размер меёбен. Двойкаан диден почаҳошон кати дар хона роҳат духтаро шушта шуда мепӯшен. нигоҳ кунед материалша чӣ хушрӯай. биёен муқоиса кунед бинен баъд харидорӣ кунед духтаро. беҳад варианташ зурай глош бисёрай ҳама глош ҳастай то 60 размер дора. ай чилаш то 60 размер аст. инами двойко ҳамаш диден ҳамаи ҳами Тошкент Бишкекай духтаро марҳамат биёен 150 сомон ҳамагӣ бори оригинал. бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза мешава. 126 магазини ряди магазинои шишагӣ магазини Виктория Секрет духтаро ҳар рӯз бор дромадестай ҳар рӯз бори нав дромадестай духтаро успед кунен аз новинкаҳо қафо намонен. иқаиш хушрӯчая гарошкаи мейл кишабинен духтаро. ина марҳамат якта мегирен инора медонен чанд сол мепӯшен ҳичи намешава марҳамат. ва духтарако нигоҳ кунен кристиянкои интизор будагиётон омад. ина марҳамат сабук хушрӯ бори гуанҷо оригинал заводскоя нигоҳ кунен ҳамаи глош омадай. диден ира медонен Виктория Секрет да бовар кунен ҳам хезаказ бисёр мекунанд хушрӯи бадай охи ҳам сабукай ҳам размерош хушрӯай паплини оригиналай обда намедрояда. ино бали шмеркаам дора мисол маламеркадаям мешава. бори гуанҷо сифати беҳтарин хонада роҳатай ба ҳозику сезони ина мисол обозӣ биромадагиай бисёр духтарако барои ҳавай мегиранд. аҷоиб мана марҳамат. бори навшон омадай тамоми намуди глош ҳастай 100 сомон. инчунин анаи платяка омадиан сабукак барои хона 100 сомон. И 120 сомонай. Ана ино 100 сомонай духтаро кристиянко марҳамат. ира бинен духча бинен. иё размерашон чӣ хел боша? фасонакане мана марҳамат паплинакои хушрӯ дар кортон боша. Виктория Секрет биёен ба медонен грандиозни акция дар анами двойко рафтесай борошон бори Бишкекай. ина Тошкент не Бишкек шаям 50 сомон кардена 50 сомон кирта почаям сабука. ина қисми болора биненда чӣ хел гулои хушрӯ дора 50 сомон каддомеша мегирен 50 сомон. лекин ина миёш ваяй хит продажа ҳозир ҳама анами намуд моделако мекованд бори гуанҷура. биёен тамоми рангош омада. ина ин рангшам нишон тен. ина
чом нишан будай иққои хушрувай духтарако 3D будай марамад 120 сомон платежка да гап нест духтаро роҳатай марамад рақамошон ҳаст муроҷиат кунен и цветчам будай диден дар ва как доставкатон мекунад размерашон чӣ хела юра большмерка бидиям диден духтарако энем хеплатиёи роҳат гуфти гапо дар Victoria's Secret шок духтарако нигоҳ кунен тройкои фасони бренд омадай Hermes шам астай Gucci шам астай бовар мекунен тройкаяй медонен чанд сум 50 сомон бале 50 сомон духтаро дидена футболка брук дора баъд бо шортик дора сабук хушрӯ бори гуанҷу ҳамаги 50 сомон ягон ҷодаи хеле нестай материалш бамбукакай сабукакай ку бамбукаи тобистона марамад 50 сомони ина диден Hermes-шам брукуш шортикуш майкаш ҳастай тройка иҷада расветка бисёр дора духтаро гулош ҳар хелаяй ҳамаш пад бренда нигоҳ кунен чӣ хушрӯ 50 сомон бовар мекунен ина марамад интихоб кунен дар ва как доставкатон мекунан ё ки биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 126 магазини Victoria's Secret ряди магазинои шаги ба осонӣ пайдо мекунен духтаро нигоҳ кунен чӣ бор бисёр омадагиай ҳамаи ҳамино новинкаан Victoria's Secret да духтаро ина бо нархҳои дастрас ҳатман омада тамошо кунен духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен боз ҳам Victoria's Secret омадагем тамоми намуди пижама пинюар ина нигоҳ кунен ва ё ҳастай тани живота чизе ки дар кӯрайтона ҳама намуд костюмчико ҳатман Victoria's Secret биёен пижамаҳои хушрӯ овардагиам бовар мекунен яхе тройка овардиам бовар мекунен тройка 50 сомонай иҷада ҳамаш ҳархелаай хулас боракои эксклюзив бисёро мехоҳанд чизе дошта бошанд дигаро надошта бошанд пас Victoria's Secret биёен ҳамаш бори навтак пӯшакҳои хушрӯ комплектакҳои фасон пижамаҳои эксклюзив ласина брук чизе ки дар кӯрайтона хулас дар Victoria's Secret пайдо мекунен бо нархҳои беҳтарин бозори Корвон тарафи пажарка даян тамошо бино марҳамат омада аз наздик бинен байни 3-4 дарвоза 126 магазин ряди магазинои шаги двойкачаҳошона бинен халатакошона бинен ҳам халат ҳам двойка ҳам тройка хулас чизе ки дар кӯрайтона инихе кристианкои фасон омадай ҳамаи ҳамино дар Victoria's Secret бо нархи дастрас пешниҳод шудагиай касони имконияти омада надоранд марамад рақамашон ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен доставкатон мекунанд бо духтаро як шоки дига тройкаи фасони гуанҷу медонен чанд сум шудагиай тройка ҳами модел ҳама ҷода двойкашай лекин иҷада новинка омадай Victoria's Secret да тройкаш 100 сомон шок духтарако ина каседа дар корай марҳамат материалакш бом хушрӯай бори гуанҷу беҳад хутон медонен ки гуанҷуш бо фарқ мекуна качестваш ай тошкенда хеле фарқ мекуна марҳамат ина 100 сомон ҳам шортик дора шортикакша бинен чӣ фасончай ҳам брук дора беҳад фасонакан мана марҳамат дига глошам ҳаста ё дига глошам нишон метим ака сезони ҳамино омад метавонен омада аз наздик дида харидорӣ кунен ё ки агар омада натонен духтаро бинависен доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 126 магазини Victoria's Secret ира бинен духтаракои гилакш чихе хушрӯвай ина сиёҳуш астай сирхуш аст сафедуш аст ҳамаи ҳамино тройка диден пеш двойка 20 сум буд ҳози боша Victoria's Secret да супер аксия рафтаистай тройкара 100 сомон кардагиан марҳамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен рақамошон ҳаст дар рӯи экран духтарако ана распродажа сар шид успед кунен нигоҳ кунен чихе двойкаҳои фасон омадай ҳама намудаш 50 сомон бовар мекунен духтарако успед кунен беҳад гилакҳои хушрӯ дора диден 50 сомон ишаишта хушрӯ размерошон ҳамаш ҳастай ай майда то размери батала ана медонен ҳам остин калта омадай ҳам остин дароз марамад инаи моделша бинен да кушодагиша диден чихе хушрӯчай беҳад фасон 50 сомон нигоҳ кунен остин дарозша диден инаи брукшай ҳози бо
остин калтаям брукушкати иҷа глошон ҳар хелаяй размеро чӣ хеле гуфтам то размери батала ҳастай ина ҳаседа дар кораи духтаро интихоб кунен пахтагӣ сабукак фасонак ҳамаи расветкаҳо ҳаст интихоб кунен доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-4 дарвоза 126 магазини Виктория Секрет духтаро диден иша фасона иша фасон ҳам қабори бисёр омадагиай ҳар вақт духтарода намерасид ина марҳамат беҳад интихоб зиёд омадагиай ай остин калтаям ай остин дрозам ба ҳазур интихоб кунен доставкатон кунанд ё биёен пешакош бо тугма дорад барои ва ё бисёриё мехоҳанд ки пешакш тугма дошта боша ина марҳамат ина ҳам размери майда ҳам размери калон ҳама намудуш ҳастай хабар духтарако нигоҳ кунен тамоми намуди размеро омадаи анами пижамаҳои фасонда медонен чанд сум 70 сомон бовар мекунен 70 сомон ина марҳамат чӣ намуча мегирен 70 сомон бо хубиш медонен дар чиай то размери 62 ҳастай ина апоҳо бисёр навистанд ки размерои калон нишонтен ина марҳамат ҳам глакои хушрӯ ҳам размерои васеъ ина ҳамаш ҳастай ҳам размери майда ҳам калон брукошона диден чихо хушрӯчаян мана двойкачаҳои фасон 70 сомон ҳамагӣ акция рафтестай дар Виктория Секрет 70 сомонӣ шидагиай диден духтаро бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-4 дарвоза 126 магазини Виктория Секрет барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунен ана духтарако топи инстаграм арзон шид нигоҳ кунен ана мирам мегиран каролинои оригиналай арзон шидагай каролинои оригинал 250 сомон буд 150 сомон аксакати 150 сомон бо иваё шабинен расветкаҳо шабинен моделҳо шабинен чихо хушрӯчаан мана марҳамат роҳатай бовар кунен духтаро материалш ҳеҷ намеша мулоимай форамай ай ташкентшам ҳастай лекин и бори оригинал гуанҷӯш мана 150 сомон дар кортон боша духтаро интихоб кунен арусако духтарако интихоб кунен дар вакак доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Пажарка марҳамат байни 3-4 дарвоза ина бинен расветкаҳош чихе бисёрай байни 3-4 дарвоза иқо бисёр доране байни 3-4 дарвоза духтаро 126 магазин ряди магазинои шишагӣ магазини Виктория Секрет баъд медонед анаи модел ҳаста ёшам ҳамин нархая иношам 150 сомон кардаган бинена ҳам остин калташ ҳастай ҳам остин дарозаш ҳастай сиёҳу сафедаш расветкош беҳад зиёдай духтарако марҳамат ина дар кортон бошад нависеншона дар рави дарав шумода доставка бикунанд мана баъд иҷада бо худаш тоқашам ҳаста ҳам двойкаш ҳастай ҳам худаш тоқаш ҳастай ваям каролинаяй ӯам каролинаяй духтарако ина киртоша бинен ё беҳичиан хичон тоқай ҳам қаммулоимакай духтаро 120 сомон ҳамин амуча 200 мефурӯхтанд ҳозина аксияшда 120 сомон ина иша фасон размеротонам меёбен ина расветкаҳои мехостагитонам меёбен аз Виктория Секрет бо биён хитон муқоиса кунен бинен охе ва духтарако ира бинен охе чихо хушрӯан ишолко аҷоибо двойкачан брукушкатияй духтарако марҳамат 350 сомон буд оригиналои гуанҷӯан ҳозир бошад аксия рафтестай медонен чанд сум шидагиай 200 сомон 200 сомон кардагиан марҳамат то 3XL размер ҳастай ҳамқа мулоимаки хушрӯан шох нестанд духтаро як борак биёен аз пеш биненда хитонда маъқул мешава ина глакош диден чихе глои фасон дора оригиналои Виктория Секрет тамошо бинони азиз беҳад расветкаҳош хушрӯ глош фасон марҳамат биёен аз наздик бо хитон бинен омада наметонен нависен доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-4 дарвоза 126 магазини Виктория Секрет беҳтарин интихоб дар Виктория Секрет духтаро ира бинен бо гуфти гапо ки дидан кай бувад монанди дидан айпеш марҳамат биёен айпеш хитон бинен